шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки хоҳиши дарёфти ҷойҳои кори холиро доранд, метавонанд ба шуъбаҳои агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳру ноҳияҳои маҳаллии зисташон муроҷиат намоянд ва ба ҷойҳои кории холӣ шинос шаванд. Аз он ҷумла кор дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун, Хуаксин Ғаюрсемент, Талко Кемикал, Ваҳдат Текстил ва ғайра. Вобаста ба кори интихоб намудаашон тавассути тавсияномаҳои агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ба корхонаҳо сафарбар карда мешаванд. ҳамзамон метавонанд дар ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ ки аз ҷониби агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳо баргузор мегардад, барои дарёфти ҷойҳои кори холӣ иштирок намоянд ё метавонанд маълумоти бештарро аз сомонаи кортиҷӣ дастрас намоянд. ҳама намуд хизматрасониҳо ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷойҳои кори холӣ ва ба касбомӯзӣ фаро гирифтани шаҳрвандон ҷалб намудан ба соҳибкорӣ ройгон мебошад. Илова бар ин, дар шаҳру ноҳияҳо шуъбаҳои агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ фаъолият менамоянд ки муҳоҷирон метавонанд муроҷиат намоянд.